Ба шумо билети самолёт дар кора намедонед аз куҷо бихаред? Ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Занак, не гуфти, кулча гуфти, ҳамаи чи хлеб гуфти, ҳамаи чи овардум. Занак ҷон, хез, хе хе хе, занак, занак, хез. Ё бисмилла. Занак ҷон, хез, хез, ина нони гарм гуфти овардум, кулча гуфти овардум, ҳамаи чи овардум. Хе, худша кардани бишине бихӯрем, ман обед кунам, ма бирам ай пай корон шавам, ман миллион кор дорам. Хе. Ма бихезм авқот кунам? Чӣ ма барои туро авқот кунам дар иҷа? Ёфти там повурта. Ҳоз бия ма отама занг бизанам. Занакҷон, занакҷон, отата занг назан. Илтимос. Занг назан. Ман худам мехезам мекунам авқот. Ҳамин качкабирон ман худам мекунам, ақаллан занакҷон дар хоки пот садқа хам либосакои мара бишу. Чӣ ма тада либосшувум? Ҳа? Дар пешонӣ ма чӣ мошинаи либосшувӣ нависодагӣ? Мебахшида, мара барои либосшӯӣ шудодагӣ нестам. Ҳоз бия ман ётама занг бизанам. Занакҷон, занг назан, занг назан. Занг назан, тамом. Ман либосшума худам мешум, авқота худам мекунам. Бароҳат. Чақ-чақ. Занак авқот накунам. Занак либос нашӯяд. Хай гӯш кун, занакҷон. Ман худам авқота мекунам, либосакумам мешум, ақаллан бихоҳем ҳавлира я ҷурум қати биру боган ҳамин холат одами зинда зиндагӣ мекуна. Чӣ? Ман барои ту ҳавлирувам? Мара дар вақташ барои ҳавлирувӣ шу додам? Не, мебахшида, дар вақташ ма гуфта будам ки мара як шӯя битен ки ман фақат бихӯрам, хов кунам. Фаҳмидӣ? Ҳоз бия ма отама занг бизанам. Занг назан, занакҷон. Алло, ота? И чӣ хеле думад ёфтагитонай? Ҳами гуфтам дар вақташ ки мадам хеле шу дар кор нест. Мара як касер бутен ки фақат бихӯрам, хов кунам. И чӣ гапай рӯзи дароз авқот ку, либос бишу, ҳавлӣ биру, чӣ ма барои ру служанкаям? Ма кор надорам. Худтон бием проблематонро ҳал кунед. Тамом. Ман туро гуфтам занг назан, ман худам корам мекунам, ҳавлиро мерафтам, худам авқота мекардам. Худам мекардам, чӣ ба занг мезанӣ, ту мара тайга мезанӣ. Гавҳар! Отаҷон. Чӣ гапаи? Ота! Ҳо! Ту дар вақташ нагуфта буди ҳами домода ки духтари ма духтари эркай. Гуфта будум охи. Гуфта буди ки ҳами духтари мара авқоткунӣ роӣ накун. Гуфта будам. Гуфта буди ки мара ҳавлирӯӣ роӣ накуна. Гуфта будам. Анаку думота ё бар насиҳат кун, ё ки бар ду каламуштиш бифрор ки мара дофидюм и короро фармон натия. Гавҳарҷон, духтарам, асабӣ наша. Мара занг задӣ, ҳамин падарта занг задӣ, омадам. Ҳо. Ма барои ӯ домод ма даст ма ҳайф намекунам. Ма барои ӯра ку падар ма овардагим. Оташ овардам. Ота? Калем домод! Камтар истар бесте, камтар иса. Рост бесте, рост оли бесте амину. Моро мега. Боз кам ҷотан. Я сурата хушрӯ биёӣ ё тоба. Бе, ман худам мекунам. Тура гӯй агар худ аҳамият наметӣ. Я сурати хушрӯ напамя. Ё доварӣ айбоғ. Хушрӯ бест. Анам хе бестед. Як. Э ранги сурати паспорт на бе, рост бе, хушрӯ бе. Як, ду, се. Меша, гирифт ага. Гирифтум, сурат Гап гирифтум. назан вақти сурат гирифта. Гирифтем уже? Ҳо, сурат гирифтум. Қурбонҷон. Ҳами 12 та броро мешава? Ҳе, ака. Не, ду та брон. Ирам қати ҳамо ба ватсапам дар рои кумаст, муш ҳамаша бар ашод мекунам. Ӯ бачаҳои ҳамсифот қати омади ҳамо қати? Ҳо, ӯ 45 та сурати дигае ку. И сурат. Ҳамай. Туфлиём наомад ака. Ватсап да партома Қурбонҷон, майли? Майли, майли. Туфлиёмо нагирифта ака. Э туфлиё, хай яти дига суратмон биги, ям туфлиёш қати биги. Селфи кунед, селфи кунед. Селфиро итари намекунам. Чӣ хеле селфи? И хеле нак, рост бе, дилшод рост бе, пеши ҳама шармандаам накун. Қати ҳами сумкаи Охи да я бахлашка чой ай ханон гирифтам гуфтам ки дри боғ чӣ хеле ични мемонӣ. Онав ҳафта худо. Бесте ки мора клиентон бисёр э бача. Бесте бесте. Ҳафт худо худагай сер нест мега тоба. Хушрӯ бе Дилшод. Охи вай пеш ҷо мекашим аба. Пеш меояд метарс. Пеш меояд натарс вай суратгира кар. Ман. Биё. Ина гирифтам. Раҳмат ака. WhatsApp-м дар рӯи куди. Қурбонҷон мале? Майли майли. Раҳмати калон. Хайр бача. Шаба рашод мекунем. Майлиш хай. Ин моҳаёи арӯси ман кати бача даиҷа чӣ мекофта боша? Иҷа биё. Изур, ҷои зур овардин ки. Э, чӣ да унав даҳани дарда дур омадем, ай ҳама пансми пансми гирифта, ай хидмо нагирифт чӣ да? Охи ва ҳамсиф ма. Ҳамсифтай? Ва охране ки даҳани дара мегӣ? Ва ҳамсиф ма аҳамият нате. Иҷа мара Киам? Ман ҳайрон шудам вай даст. Э, ҳайрон ту кӣ? И чӣ мешавад? Кӣ? Ҳе, нагӯ истод, и чӣ мешавад ман тура мегӯм? Я гуфт, ки арӯси ма мара гуфтеса, аги ман тура мегирам гуфт, омеда худо гирифтум, чӣ гирифтум, Кока-кола гирифтум, ҳар чӣ гирифтум, и мара мегирам, мара арӯси ма. Конечно, рӯзи якшанбе оча шароӣ мекунам, мара мегира, ба чӣ? Э, ассалому алайкум, а? Ишқ чӣ шуд, муҳаббат чӣ шуд? Кати ма аҳди муҳаббат, дӯстӣ бас ишқу меҳру муҳаббат кати ки мо якдигарро мегирем, ота очамон кати мо фотиҳа карда будем. Боя диди, ҳа? Чӣ асабӣ нашаме? Ман хеле дигар бачаҳо нестам, ман дил дорам, ман дар ту меҳру муҳаббат бастам ки мо якдигарро мегирем. Дил, дил. Чӣ? Хая ёшӣ кардем, я ҷавонӣ кардем ату. Хая бача мара мегира. Наход духтар ёшӣ кина ҷавонӣ кина. Япа, ики. Апа нагӯ. Эй, Э муҳайё, э муҳайё. Э муҳайё, ман ҳами чӣ каме доштам? Нахо мара би ира би, нахо ту ай мара монда ҳамира интихоб кунӣ. Э ки чӣ Я бухта давина би дода. Разбор накне, бачо мара гӯш кунӣ. Безана бахла миро. Не, назан. Э ма оромша. Эй, дадри бахлашка чӣ чор безана. Э, Исфандиёр. Мара ханда мегирад дилам. Э тира тира задан, тира ма дилам намеша, киҷои тира ма бизанам? Исфандиёр, Александр қати ту гап мезанам. Буқ ира мегирам. И барои зиндагия ёхи. Э, ту хеле гапо наба, ту гуфтӣ ки ман туро мегирам, ту чӣ хеле ишқ ошиқӣ чӣ хеле буд, шаво мактуб менависӣ, СМС менависӣ дар WhatsApp. Ҳамаи меҳру муҳаббат, ҳамаи ишқ муҳаббат ту дода. СМС, СМС. Рафтем. Туф қати қариб. Ту гара гуфтӣ қариҷа гудакбозӣ накӣ тура гуфтасам, и кия дабари ту? Э, мара бин, зиндагӣ мара вайрон накӣ, рӯзи якшанбе бояд очаи биёя. Иқа бисёр нагрезонира, фаҳмидӣ? Ту мара серану намегирӣ. Чӣ хел намегирам? Намегирӣ. Ту мара се сол шид ваъда кардист ки ина рӯзи якшанбе оча меоя, рӯзи чоршанбе оча меоя, рӯзи ҳафтшанбе оча меоя. Кани очат омад? Духтароро Ҳеҷ дидӣ, нест ки оча духтароро танҳоӣ дидӣ? кунӣ. Чӣ хел ман дар ту чала пӯшондум ки ман тура мегирам? Э, кадом чала? Чала та меёрам метум, фаҳмидӣ? Битеш битеш чала. Хари чала ранги ту мада ҳама падарка кардагия. Мада мефора. Э, мада мефора ки очата тез роӣ мекардӣ, не ки роӣ накардӣ, дер кардӣ. Ман ира интихоб кардам. Аки ту ае, ту ай бари ма гузашта мехи, ҳа? Ту ҳамин майдака интихоб кардӣ, я бача ки буз балаки хушрӯяк мондагӣ. Э, ҳамсифм. Ҳа, ҳамсиф. Э, рахт дидам ханда гирифт. Э, ба ҳоли ма бо ханда аст, э, э, бире гумше. Қари. Э, ту ма қариш, бире ки. Вай ишқи, вай ишқи мактабӣ буд, фаҳмидӣ? Фаромӯш кун мара. Ҳоли ҳамихи, ҳа? Ман тура фаромӯш шудам ҳамихи, ҳа? Э, ман ҳам то ҳамин рӯз буд ишқи ошиқи мо? Ҳа? Э, ҳамихе? Давай. Давай, панот ба худо, ман айран гури ту безор. Гумше, ту тиката майдакид ишқ ошиқи. Э, гумше. Э, бросу. О, ам хат. Гумше инҷа. Ки ки буди? Ки будаги? И? Э, беахлақ, я ҳамсифм. Ҳамсифу? Ҳо. Э, ту некем безор кардӣ ҳамсифу. Иш ҳамсифум, уш ҳамсифум, уну чекчин ҳамсифум, суратгирак ҳамсифум. Э, ту я борам журнали синфтона биёр мада бинам. Барои чӣ? Чӣ барои чӣ? Охи ҳамсинфот ай 70 нафара гузашт.